шириншоҳ қушқалиеви 84 сола мисли даҳо афроди солхӯрдаву бекаси дигар меҳмони ҳаррӯзаи маркази пиронсолони пойтахт аст. ӯ ҳар нисфи рӯзӣ барои хӯрок хӯрдан ва суҳбат кардан бо ҳамтақдиронаш ба ин макон меояд. бо он ки ин мусафед падар як духтар аст ва чанд тифли ятиммондаи амакашро ба воя расонидааст, ҳоло касе надорад ки барояш ғизои гарм таҳия ва аз ӯ муроқибат кунад. духтараш дар Боку ба сар мебарад. фарзандони амакаш ҳар кадоми пайи зиндагии худанд. як мардаш оли 3 солаки хона будам набуд. балозадаш ҳаминҷа хонаи амайбам даже салому алейкам нест. ҳамашам тоқат мекунем. чаило дота ба кӣ мезанӣ? ҳозир ҳеҷ кас меҳру маҳаббат дар инсон нест, ҳеҷ нест. тақдири Равил Сисангулфи 54 сола низ шабеҳи сарнавишти бобои Шириншоҳст. ӯ ҳам бо сад умед яка писарашро ба воя расонда буд, аммо 14 соли пеш фарзандаш бо хонаводаи худ ба Русия кӯч баст ва падарро ба кунҷи фаромӯшӣ супурд. хуб бисёр ёрдам метия. ана иҷо омадум, иҷо ёрдам метия. одамон нигоҳ мекунанд. афзоиши чунин тақдирҳо ва ба манзури бесаробон намондани волидайн дар замони пирӣ мақомоти Тоҷикистонро водор ба он кард ки дар қонуни асосии кишвар банди наверо ворид кунанд. яке аз тағйиротҳое ки дар райпурсӣ гузошта мешавад марбут ба қисми дуюми моддаи 34 аст ки фарзандони болиғу қобили меҳнатро барои нигоҳбин ва таъминоти иҷтимоии падару модар масъул мекунад. мутобиқи маълумотҳои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, айни ҳол дар хонаинтернатҳои ҷумҳурӣ 1017 нафар шаҳрвандони аз 60 сола боло, аз ҷумла 633 мард ва 384 нафар зан бо нигоҳубин фаро гирифта шуданд, ки нисбат ба соли гузашта 12 нафар зиёд мебошад ва чуноне ки мутахассисони соҳа мегӯянд, ин рақамҳо ҳамасола рӯ ба афзоиш доранд. меъёри қонун сохтани масъулияти фарзандон дар нигоҳубини волидайн дар пиронсолӣ дар ҷомеа вокуниши яксон надорад. аҷдодони мо, гузаштагони мо, менталитети худи мо бояд ки ҳар як шаҳрванд, ҳар як фарзанд тоҷик падару модари худаш нисбат ба падару модар эҳтиром дошта бошад, ҳурмат кунад, дар вақти пирӣ дастгирӣ намояд. ҳозир аллакай мумкин ки ноҳурматӣ нисбати падару модар мегирам хонаи амун пиронсолону гирифта мебаранд. мумкин барои ҳамин умуман лозим аст. ҳатман бояд мавриди баррасӣ қарор гирад. барои чӣ? барои он ки пеш ки ҳамин қонун набуд, фарзандон ин чизро риоя намекарданд. яъне вақте дар доираи қонун шавад, албатта онҳо падару модари худро метавонанд ки эҳтиром кунанд. ҷомеашиносон бар инанд ки решаи аслии тамоюли нохуби даст кашидан аз волидон дар муҳоҷирати корӣ наҳуфта аст. ба гуфтаи онҳо, пирӯзии арзишҳои моддӣ бар маънавӣ шеваи суннатии зиндагии тоҷиконро рахнадор кардааст. роҳи ягонаи бурун рафт аз ин бумбастро ҷомеашиносон дар истифодаи дастгоҳҳои таблиғотӣ, институтҳои қадимие мисли афроди бонуфузи маҳалла ва диндорону олимон мебинанд. қаҳрамонҳои солхӯрдаи мо танҳо як орзу доранд. орзуҳои кӯдакона, меҳрубонӣ, навозиш ва сухани хуш. аммо дар ин сину сол аз фарзандон ва наздикон, он чизе ки дар пирӣ қиматтар аз ҳар сарвату сармоя аст. тағйира тан дода оянда чӣ мешавад ва худо медонад.